дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар рӯзи ҷаҳонии футбол мусобиқаи футболи толорӣ байни дастаҳои сохторҳо ва факултетҳои донишгоҳ роҳандозӣ шуд, ки давоми 3 рӯз идома намуд. Дар ин чорабинии варзишӣ асосан омӯзгорон ва кормандони штатӣ иштирок намуданд. дар маҷмӯъ 6 даста барои мақомҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. бозиҳо миёни дастаҳо бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифта ба таври даврӣ доир шуд. дар маҷмӯъ ҳар даста 5 бозӣ анҷом дод. дастаи футболбозони факултети молия ва қарз аз ҳама ҳарифони хеш беҳтар бозӣ намуда имтиёзи бештар ба даст оварданд ва мақоми аввалро соҳиб шуданд. ҷои дуюм ва медалҳои нохраро дастаи факултети иқтисодиёт ва тиҷорат ва ҷои сеюм насиби бозигарони факултети муносибатҳои иқтисодии байналмилалӣ, ҳуқуқ ва гумрӯ гардид. воқеан имрӯз ҷавонон бештар ба таваҷҷӯҳи бисёр ба футбол доранд, шавқу рағбат доранд. донишҷӯёни донишгоҳи давлати рӯтин дар мусобиқаҳои футболи хурд байни дастаҳои донишгоҳу донишгоҳдоҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқа иштирок карданд ва сазовори ҷои дуюмам гаштанд дар ин мусобиқа дар байни донишгоҳу донишгоҳдоҳо ва бисёр як шавқу рағбат нисбати футбол дар ин ҷавонон дида мешавад. қобили қайд аст, ки дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон пайваста дар рӯзҳои иду ҷашнҳои таърихӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ, аз он ҷумла мусобиқаи футболи хурд, чашкаи шоҳмот, тенниси рӯи миз ва гӯштини миллӣ доир мешавад. донишҷӯёни ин даргоҳ низ пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат намуда мақомҳои ифтихориро соҳиб мешаванд. дар ҷанбаҳс аз ҷониби раёсати донишгоҳ ғолибон ва ҷоизадорон бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд.